ассалому алайкум тамошобинони азизи канали мо, хуш омадед ба видеои имрӯза. ҳозир барои шумо ма аз 10 дарвозаи корвон тарафи оптови 196 контейнер навор гирифта пешниҳод кардаистам. ино жимпирои туркиян, большимерка. нархҳои ино 850 сомон, нархҳои донашон. беҳад жимпирои хушрӯ, ин туркиё озимода шидагиян. баъд бо ҳастам хе курткаҳои фасон, ино 750 сомон, агар хато накунам 750 сомон. иям большимеркаяй. ози дохилаш медроем и дукона ва аз иҷа бо куртоҳои аҷоиб омадагияй ва ёрам нишон метиҳам барои шумо. на марҳамат, ана ино куртоҳои бамбук, новинкаҳошон. нархҳои ино, нархи донаш 250 сомонай. касе ки опта мегира бо арзон мешава. 4 ранг дора, то размери 54 ҳастай размер. баъд як чиз дига дӯстони азиз ки дар ин дукон бисёртар большимерка шумо пайдо карда метавонед ва борошон тез алиш мешава. мисол борои нав ба нав мебиёяд, шумо метавонед ки биёед худи шумо касоне ки мисол дар тоҷикистонай ҳам хеле имконият дора, метавона омада бо аз наздик бина. наминоям 250 сомон нархи донаш. новинкае то размери 54 доран. иям 4 рангай. материалҳои ино бамбукам, бамбукҳои ғафси хушрӯ. новинка ино борои узбекистонан ва ё сифатҳои хубш. узбекистон пад турецки мекунад тайёр, беҳтарин куртуҳо меброяд. ози бо дигар хелошам нишон метиҳам. шумо то охира тамошо кунед. новинкаҳои ҷада бисёр омадагияй ва ёшам якта ба якта ба шумо пешниҳод мекунем. анами аднатониёшон аҷоиб. ҳаме ки ози нишон додам 250 сомон гуфтам. ва еш фасонош ранги анам куртое ки турецкиое ки буд 850 750 буд. ва ёшон стилошон ранги ҳаваёяй. сохтуш духтуш ранги анам куртояй. ва материалҳои ваёям баъзеҳошонам хел ғафсакай, бамбуки ғафсака. бинед бо аз наздик хуштар хостам нишон тиҳам. остиношаву анами моделша дар иҷа бошад. халатҳои туркӣ гуфта буданд духтаро. анами халатҳои туркиро ба навор гирифтагием. ин халатҳои туркӣ нархи донаш 350 сомонай. ино ҳамаш бебрукан. дар анами дукони 196 анами моделҳои халати туркӣ беҳад зиёдай. марҳамат то размерои анамин 56 ҳам хела мешавада. 54 56 мешава. туркиян ҳамаш. чӣ хеле ки гуфтум нархи донаш 350 сомона. и туркиё дӯстони азиз ҳамашон бепочаян. анами намудо бо иншалло ки бо наворои нав мекунем, бо дигар ҷора мебинем. мисол бисёр хоҳиш шида буд ки ами туркиёро куртоша халатоша нишон тиҳед. ва иҷада ки озима дарёфт кардам, навор гирифта ба шумо пешниҳод карда истодам. иншалло ки бо ягон ҷои дигадам бошад, анамхе халатҳои туркира дига моделошам пешниҳоди шумо мегардонам. ина рангошон ҳар хелаяй. кадом ранге ки хоҳед ҳастай. ин жемпирое ки ози будак дар уҷа бо дига намуд таракош бо дар дурун ки будай. ҳамаи моделош да берун кашол нест. ина дар дохила мовезонай барои ҳавай. ина бо аз наздиктар ба шумо ба навор гирифта пешниҳод карда истодам. 850 сомонӣ нархи донаш. қисми болошам оз нишон метиҳам. ана қисми боло бошад. ино нархошон 750-800 боло. иноям амхе палтои туркӣ, палто жимпирои турецкӣ. ҳамино аввал рисункошон кам буд, ҳозир беҳад зиёд омадагияй новинко.
дар ҷа бошад дӯстони азиз, вилвет омадагиай, вилветҳои туркӣ. хеле ки шумо медонед, вилветҳои бори Бишкек ва бори Тошкент ҳама шумо нишон дода будем дар дигар видеоҳом, ки нархҳои мисол 170, 180 доштанд, 150 доштанд. Ине ки ҳозир дида истодаед, ино туркии тозашанд, 450 сомон як либосаш. албатта ки як бор ҳангоме ки бозор мебиёед, як бор муқоиса кунед, мисол чанд ҷора бинед ки чанд симия хеле рости гап либосҳои туркӣ ёфтанаш қиинтарака нисбат ба мисол бори Бишкеку Тошкент. аз ҳамин сабаб ҳамин як дукона ки мо ёфтем, иҷозат додан мона видео кардан. ҳар дафъа мехоҳам ки шумо ҳам навинкора бинед, шояд ки ба худтон ягон кирта маъқул мекунед, то ин ки наздиконтон суратча равон кунед, харидорӣ карда тавонанд. У шахсоне ки дар Русиян, ҳамунора дар назар дорум. медонем ки бисёре аз подписчикони мо худшон нестанд, аз ватан берунанд ва ҳамин чизе маъқулшон мешавад, сурат гирифта равон мекунанд ва наздикони онҳо осон мешавад шуна чизи дилхоҳи вора пайдо кардан. Инаи двойкаи маладёшка то размери 48 дора, вилветаи туркии тоза 450 сомон иша. И дигарош бошад то размери анами 52 дора, вилветҳои фасони туркӣ. ино чӣ хеле ки гуфтам 450 сомон. иноям ино бе брукандрозош. вилветаш фарқ кунанда, и вилветаш медонед хеле маҳинай, мулоимай, хеле шох нестай, мисли дигар вилветҳои мисол вай хитою дигар. хулас инами новинкаҳо буд дӯстони азиз. инчунин ҷаданам хеле киртоҳо ҳастай, киртоҳои 300 сомона ҳастай, ҷад 250 сомон. И калонош кадомаш балиш меркай 300 сомонияй. аз дигарошам нишон метиҳам, шумо бинед. албатта ки дӯстони азиз, як бор боз омада ҳама ҷора бинед ки ҷоя арзонай, аз ҳамуҷа харидорӣ намоед. дар ҳар видео ма гап мезанам ва боз ҳам такрор мекунам ки мисол мо ҷое ки иҷозат метиҳанд ба навор гирифтан, ба навор мегирем ва нархошона пешниҳод мекунем. дӯстони азиз, боварӣ дорам ки дукон да беҳад нархошонам хубай, вайшонам хубай. интихоби анами бор беҳад васеяй. чӣ бори Туркия, чӣ бори мисол абаяҳои вай доранд, дубайский доранд, ё ин ки борои Бишкеку Тошкент. нав кирто 300 сомони нами размерашон калон балиш мерко 300, 280 нархҳои донаша ба мо гуфтагӣ ҳастанд. бо худтон биёед, шояд ки бо нарх наво кунанд, муомила кунанд, шояд арзон кунанд бо ягон чира. ина 350 анам хеле нархо дора. 300, 250, 280 нархи киртоҳо. иҷада бо инчунин киртоҳои туркӣ ам доранд. туркиёра рости имрӯз ба навор нагирифтам, 2 навор пеш доштум. турецкӣ кирто барои ҳавай иёра имрӯз ба навор гирифтагӣ нестам, фақат бори вая Тошкента ба навор гирифтам. хулас дӯстони азиз, бо мо бошед.